Аробакаш бест? Ин ҳами духтарак дар бозор ароба мекаша. Э не, суна чӣ хеле ароба мекаша? И ба сари ону бушкои овш рафтесай. Аробакаш? Э, ман мешинос, Зарина ном дора. Э не, ки там ҳами одамшинос будӣ. И Зарина ном надора, э? Чӣ ном дора? Мо медонем, чӣ ном дора. Оли бест? Оли бест, мо медонем, чӣ ном дора. Оли бест? Э не, ки ҳами одамшинос будай. Э духтар. Э, э айрӯи ту шиди мақтива ҷурам ҷанг шидам охи. Э я минут бест. Чӣ хеле духтарай? Ҳамин сари хам рафтан мегири охи. Я чӣ пурсам? Ҳами худат Wi-Fi ном дорӣ? Wi-Fi? Не, ман Wi-Fi ном надорам. Барои чӣ? Барои чӣ ки ман худма дар ту пайвастшавиро ҳис кардесам. Э, ассалому алайкум. Салому алайкум. Ака Садин азиз. Раҳмат, шумо назин. Саросима киҷо рафтеси, ака? Ав як каса билетгирӣ рафтесам, қути бачаҳо Россия мерам. Э, дар ҳами ҳафтаи гарм. Хай, чӣ кор кунем, зиндагие? Э, бародар, рӯзи ҳами кори шуморо ман дар ҳамиҷа ҳал мекунам, ака. Э не. Хеле, ака. Ин э ба ҳами авиакассаи Шаҳноза даромада, дар ватсапш нависи, ака, кори шуморо ҳал мекунам, ака. Ба мара барвақт биги, чӣ мекунам? Тамоми намуди билетҳо арзон. Шумо ҳам, дӯстони азиз, аз хона набаромада, ба ватсапи анами Шаҳноза нависта, ба шумо билетҳои арзон дастрас менамояд. Роҳи сафед. Э янга, рости гап, баъзе ҳами калимаҳоша нафаҳмидам, чӣ гуфт. Дай худат нақл ки чӣ гап шуд охи, мошин задира нафаҳмидам ман. Вой, акай Сунате, напурсе. То ҳамин рӯзаку ба худ нестам. Охай, чӣ гап шуд охи, ҳамра рӯшантарак бифаҳмон ма, янга. Воҳ, акай Сунате, дар ҳамин хона шиштагӣ будам, ки дарум тақтақ мешава, як гудаки ҳамсоя меоя: «Апай Манижа, апай Манижа, ким киҷо Манижа?» гуфта омадай. Гуфтум: «Чӣ гапай?» Гуфт, ки акай Саъдира мошин задай, дар замин тунукай. Вай, ака, ака, бовар ку, ман ин қадар этаж читарӣ фуромадам, меағоти мебинем, дар як почам слансия, дар як почам дамашнӣ. Ҳаккастом ғалтидаву хеста фуромадам, рафтам, мебинам, Саъди тунукай дар замин. Э сунаҷон, э то ин янга нақл мекунӣ, ки як моҳи дига мегзарам. Э хай, ҳамон воқеаро нақл кунен манда, воқеаро чӣ хеле шид, ки мошин зада тохи? Ҳамин раи пушти хонае ку, унам пешход, ҳамонҷоро гуфтум, ки бигзаром. Ҳамин дидум, ки ай ҳамон поён як мошин, як муқоми сах омадесай. Хай, гуфтум, мошин да хай ҳамин меои дар пешум тормоз мекунам. Охай, баъд тормоз кад охи? Не, мона гузашт, баъд тормоз кард.